бародароне ки дар шаҳри Москва қарор доред ва нияти гузаштан аз сарҳадро доред, ба шумо як бародари тоҷикро тавсиҳа медиҳем ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед, шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта аз сарҳад мегузаронад. худи он бародар дар метрои Котельники қарор дорад ва шахсоне ки аз ин метро дуртаранд ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ва худи онҳо шуморо аз ҷои даркориятон гирифта мебаранд. ва инчунин аз номи канали мо, яъне Юристиҷей, ба онҳо муроҷиат кунед, ба шумо низ тахфифҳо карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои Юристиҷей. барномаи нав ҷавоб ба саволое ки подписчико ба мо пешкаш карданд, ҳамун саволҳоро ҳозир ҷавоб медиҳем. Коля нависае: салом акаи Сорбон, мара падарам бандагӣ кардагиай. Ман метавонам ки аз авлоди падарам хона талаб кунам. дар ҳолате ки падар бандагӣ мекунад, мисол падарат агар хона дошта бошад ба номи худаш ва дар ҳолате ки бандагӣ кард, вақте ки ту хона талаб карданӣ мешавад, яъне ки мероси хита аз падар талаб мекунӣ. вақте ки муроҷиат мекунӣ, дар оҷа лозим мешавад хати вафоти падарат барои мерос талаб кардан. хати вафоти падарата мебарӣ ва баъдан метавонӣ ки ҳаққи хита талаб бикунӣ, мероси хита бигирӣ. муҳаммад Аминов нависае: салом акаи Сорбон, агар падару модари духтар розӣ набошад, мешавад духтара ба занӣ бигирӣ? мутобиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон омадагие ки духтар агар ба синни 18 солагӣ расидагӣ бошад, аллакай вай худаш ба худаш ҷавобгар, яъне ки ба балоғат расидагие. агар пеш аз 18 солагӣ бошад ва ӯро ба занӣ бигирӣ, падару модараш розӣ набошанд, ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавӣ. ва агар ки 18 сола боло бошад, ягон ҳамун ҷавобгарӣ надорад. одами нагла нависае: ака амира срочна ҷавоб те, я савол доштам. ҳами арӯсат шу кардаи, дар хонаи шушай безор кардагиай, занг мезана, ҳамиқа насиҳатш дорам ки зиндагӣ табақа гапа гӯш намекунад, рақамоша чор мекунам, ба дигар рақам занг мезана. очаша занг задам, гуфтам ки сари раҳи духтарта биги, шуша занг мезанам, мегум сараш мета, мақсад ма шуи ҳамура занг занам, бугум ҳамихали карочи сари раҳи занта биги, баъд сараш битама бинавад мешам ё ки не, ма дар каза дорам ки ма ӯра гуфтам ки зиндагита биқаб неки немега. хай ту номерои ӯра ки чор мекардӣ, ҳай ӯра биги рақамои телефони хита ҳалиш кун, беҳтара, хубтара. ӯ рақамоитра чӣ хе меёва, агар ки ту рақамота ҳалиш кунӣ ва мутобиқи қонун ба ягон намуд ҷавобгарӣ кашида намешавад. агар ки вай занашам сар бутаву дар сари ту ягон гуноҳ бизананд ки ай рӯи ту шид, ягон намуд ҷавобгарӣ надорад. маҳмудов нависае: салом, ҳамун бачаҳое мепурсанд абла ва изо намекашанд. дарёи ишқ нависае: салом бародаро, 27 аблава тамом мешидай, ҳамакаса ба Тоҷикистон мерем, самолётҳо пробка мешаванд. хай нимуд ба поезд бием. имян нет, фамилия секрет нависае: брат, ҳами савола ҷавоб те, вақте почат маӣ боша хизмат барандад, барои военни билети нигоднира ба пул метан ё ки не? вақте ки та муоинаи тиббӣ ҳамун военкомат мегзарӣ, агар ки нигодни бирӯӣ, дар ту ҳамун ҳуҷҷати нигоднира ройгон мегиранд, метиҳанд. ту военни билета нахаридаи ба фикр. наврӯзҷон нависае: салом ака, ман мехоҳам оиди як савол ҷавоб ти. як рӯз пеш, яъне 11 ноябри соли 2019, як ҷураи ҷонии мара аз ноҳияи Фархор дар хизмати ҳарбӣ бандагӣ кард. ӯра дар хизмат задиянд. шаби 11 ноябр дар беморхонаи Истиқлол ҷон супорид. оиди ин масъала ягон чора дида мешавад ё ки не? адолат ҳастае дар Тоҷикистон? албатта адолат ҳастае, чорабинӣ мешавад. мисол падару модар соҳибои ҳамун маит ай болои ҳамун часте ки хизмат мекард вай, ай болои ҳамаи командирои ҳамунҷа метавонанд ариза бинависанд ба военни прокуратураи ҷумҳурии Тоҷикистон. баъдан бо мисол агар ки ноадолатӣ кунанд военни прокуратура, метавонанд ба прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Раҳмон Юсуф ариза пешниҳод мекунанд. албатта ки чорабинӣ мекунанд, ҳамун шахсиятро ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мекашанд. парвиз Умаров нависае: салом, масҷиди Калони Душанбе кай кушода мешавад? ҳоли маълум нест. нусрат 003 нависае: ака салом, номерота навис, як мавзӯи дар корияи савол дорум. навис номерота. асҳоб нависае: агар охири декабр дар 18 сола шавӣ, аблава пешакӣ биқапа хизмат мебарад? хизмат намебаранд дар ҳолате ки 18 сола шидагӣ набошид. не ки вай як ду рӯз пеш дар интернет як нусхара хондем, ҳамун рӯзе ки ҳамун писар ба 18 солагӣ 18 сола мешавад, бигем рӯзи зод, рӯзи 18, ҳамун рӯз коркунои аблава меқапанд, ба хизмат мебаранд ша. яъне ки 18 сола шидӣ, аллакай ҳаққи ба хизмат даъват кардану бурда надорам. самсунг нависае: салом ака, як савол дорум. мо ду бачаем дар оила. падари
додарам дига одамай падари худам дига падари худам ҷидо шидагия пияндарам вафот кардагия хизмат мебаранд. дар ин ҳолат падарора ба назар намегирад қонун, танҳо модара ба назар мегирад. яъне ки шумо а як модаре не ки падаратон ҷидоа, модар ки як боша вай аллакай ду писар а як аз ҳисоб мехӯрад, ба хизмат бурда мешавад. абдураҳмон нависад: салом ака, як савол доштем. агар ба шахсе сум қарз диҳӣ ба воситаи шоҳид, аммо бе ариза ва он шахс сумро надиҳад, чӣ хел гирифтан мумкин? ба воситаи ариза пешниҳод ки кардӣ, айти шоҳид талаб мекунанд, яъне ки ягон намуд доказатель талаб мекунанд. ариза ки пешниҳод кардагӣ набошӣ, дар вақташ мисол ҳамун гирифтагӣ набошӣ, забонхатша, дар ин ҳолат ҳамун шоҳидат меравад, шоҳидӣ метиҳад дар рафти мурофиаи судӣ. али нависад: салом брат, РВП дошта бошӣ, Тоҷикистон биёи хизмат мебаранд, илтимос ҷавоб деҳ. РВП яъне ҳуҷҷате ҳастае ки оли ту 100% гражданствои Россияро гирифтагӣ нестӣ ва бурдану набурданаш дар ҷумҳурии Тоҷикистон бигӯем 50-50. аниқша намедонам, бо аниқаша мегӯм ки мақсад РВП 100% гражданствои ҳуҷҷати гражданствои Россия нестае, вале шояд ки бубаранд дар Тоҷикистон ба хизмат. абдулло нависад: салом алейкум Сорбон, номерои телефони худтонам монед, мо барои консултатсия хеле савол дорем. рақамҳои Viber наметавонед муроҷиат кунед, дар онҷа саволотонро бинависед. 501 33 86 33. ҳасан убайдуллоев нависад: агар мо шаҳрванди Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ё Федератсияи Россияро қабул кунем ва баъдан боз ҳуқуқи гашта қабул кардани шаҳрвандии Ҷумҳурии Тоҷикистонро дорем ё ин ки не? албатта дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон омадагие ки ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаққу ҳуқуқ дорад тарки ватан кунад ва бозгашт ба ватан кунад. миша мирзоев нависад: салом алейк акаи Сормон, агар ишқати зангири мумкина, яъне кормандои давлат ғам наметиҳанд, ҳамин бародарои агапа ки сартона хам мегирем ба рафтон рост бугарден, ҳеҷ кас шуморо ҳеҷ намегӯяд. тҷк нависад: дар инстаграм ин саволҳоро нависем. инам ҷое ки мегапта нависӣ, дар амҷа метавонисти саволта бинависӣ. сироҷон муртазо нависад: ака бо кай сар мешава аблава? оли иш тамом нашида, бо фикри дигариша мекунед. моҳи апрелда сар мешавад то ахири моҳи мая. худованд зинда бошем то ҳам вақта. бурҳонов нависад: бародар, ҳамин саволда ҷавоб деҳ. аблавчикора вақте тура маҷбурӣ қапидан бизани футболшон бикунӣ, ягон ҷазо мегирӣ ё ки не? ҷавоб жда дорум брат. чӣ корманди давлатие набоша, агар туро дар ҳолати лату кӯб қарор бидӣ, ҳатман ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавӣ. гарчанде ки мақсад аблава кардан ғайриқонуние. як хелаш мисол ба чӣ ҳолатҳое мегиранд, бор мекунанд дар мошин, ҳамаи корҳои ҳамиё ғайриқонуние, не ки бар зами ғайриқонунӣ кор кардани ҳамиё. мақсад вақте ки туро лату кӯб мекунӣ, ту ба ҷавобгарӣ кашида мешавӣ. ту дар ӯ ҳолат метавонӣ ки мисол ӯро бигирӣ ба навор бигирӣ, ҳамун кирдореро ки ту дидеса нисбати як шаҳрванди дига ӯ рафтор кардеса, ай даст почаш маҷбуракӣ кашида бурдесанаш, бигӣ ҳамира ба навор бигӣ дар сайти раиси ҷумҳур ё ки раиси шаҳр Рустами Эмомалӣ бупарто пешкаш бикӯ, чорабинӣ мекунам, барое ки фармони раиси шаҳр муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон худаш дар ҳамин призров биромада буд ки мақсад ҳамихели ҳолатҳо накунанд кормандои ки аблава мекунанд. мақсад ай раҳрӯ нақапанд, аблава накунанд, барое ки дар раҳрӯ як хелаш синну соли ҳамун шахсиятам намепурсанд, мегиранд кашида дар дурин мошин борашон мекунанд, мебаранд. ба ҳамин хотир раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ҳамин чиза манъ кардагӣ буд дар фармоне ки ин ҳамин аблаваи тирамоҳӣ буд. ба ҳамин хотир метавонем бигирем ба навор бикунед, дар сайти раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ пешкаш бикунед ва чорабинӣ мекунанд. фирӯз нависад: акаи Сорбон, ҷавоб диҳед. ман шаҳодатномаи правара дорам, категорияи Б-С гирифтанашда чанд сум мепарад, например? ҷавоб диҳед. Б-С гирифтан мумкин 3000-3500 бипара, барое ки ҳуҷҷата ҳаста дар категорияи Б-С сета экзамен дорад, яъне ки сета имтиҳон дорад. имтиҳони компютерӣ дорад, имтиҳони мошини майда дорад ва боз имтиҳони мошинои боркаш дорад ва ғайри бо духтургузарӣ дорад. ҳар як тайми квитансияоша ҷамъ мекунӣ, мумкин 3500 биғалта. агар ки хонда бигирӣ худат барои ҳамаи чизоша бигзарӣ, худат ҷамъ кунӣ ҳамун квитансияоша. холматов нависад: салом акаи Сорбон, саломат бошӣ.
ака сари вақт раҳмат кӯдака модараш вафот кунад, хати падараш мемона, ҳамира ҷавоб те ака. Суд чӣ мега? Бобову очаш намегирад фарзанда раҳмат ака. яъне ки бобову бибиша дар назар дошта бошӣ, агар ба ё гирифта наметавонанд. албатта ки ба тариқи суд қонунӣ ба тарбияи падар гузашта мешавад фарзанд. ва боз ҳаминҷа чандин нафарро савол метиҳанд дар бораи мақсад ҳамин хеле ки зани як каса ба дигар кас қапидан чӣ кор кардан, ҳамин чӣ хеле мешавад. бародаро ҳам хеле каминтариё намонанд. хубаш мақсад оиди ҳамин чизо гап задан уқадарам хуб нест. хай вай гуноҳ кард, бигзор худованд ҷазои вай битиҳад. ҳамин чиза гуноҳ як каса пӯшонем, бо худованд гуноҳи мо шуморо мепӯшонад. ҳозир мо бихезем дар интернет бо дар бораи ҳамун фалонӣ гап занам, 100 кас дига, 1000 кас дига бохабар бишавад. Куйбеш медиа навистай. Ака ҳами канала я реклама мекарди, я бародари студентай, канали Куйбеш медиа. Марамат бародарои набудроин дар канали ҳами студент подписатсия кунед. Файзи навистай. Ака сози аввал саволора бихон. Кадомиш важнияй, ҳамуша видео кун тамом. кӯшиш мекунем ки ҳами саволои пурмазмуну ба мантиқ шабо ҷавоб диҳем. Асад навистай. Салом алейкум ака. Ман Русияда мехонам. Агар ҳозир Тоҷикистон мерам, маблағам мехапа. фарқ надорад дар куҷое ки мехонӣ, то студент солмешаи студентский билет дорӣ, ба хизмати ҳарбӣ бурда намешавад. инак бародаро барномаро ҷамъбаст мекунем. боз ягон саволи ҷавоб нодода агар мондагӣ боша, руша дар Viber бинависен ва дар канали ма Юрист DJ подписатсия кунед. паноҳи худо бошед намакасан.